як ҳодисаро дар худам дида будам да вақте ки як каса 3-4 бор гуфтем лимон намехари апаҷон лимон намехари дуси бор ҳавай кас метонист буд ки недодар ҷон намегирим ман як корда машғул вақте ки вай гаш дод задам чиза ки намегирим ами чиза ра гуша як кори дига такун мисол ҳамун дод зад вай фикр накард ки агар фарзанди худуд мешид 10 борам мегуфтид дод намезад як кӯдакака дидам ки ҳамихе пакет мефурӯхт як занака 3-4 бор пурсид вай занак дод зад ба сарша омадам гуфтам апаҷон ҳами кӯдакак шояд маҷбурай шумо метавонед ки мисол пул доред пули дасти шуморо бинед метавонисте ки ҳамин бачака пакет нахаре як 3 сомона бачаҷон ира гиру равма намехарам худованд ҷои 3 сомонда шумода 30 сомон 300 сомон метия ҳеҷ гап надора инсоне ки дар кӯдакӣ азоб мекаша акаҷон касе мешава бо дидем ки инсонҳое ки дар кӯдакӣ азоб накашиданд о калон мешаванд баъд азоб мекашанд барое ки дар кӯдакӣ надидиянд азобада